the best FIFA фифа кореро кард ки франс футбол карда натавонист. беҳтарин футболбози сол аз нигоҳи фифа ҳамлагари реал мадрид винисиус жуниор интихоб гардид. аммо франс футбол ин унвонро ба бозингари манчестер ситию тими миллии испания родри дода буд, ки дар ин масъала сару садоҳои зиёде ба миён омада буд. аз рӯи овоздиҳии капитанҳо ва мураббиёни мунтахабҳои кишварҳои гуногун винисиус жуниор беҳтарин футболбози соли 2024 эълон шуд. мураббии ӯ карло анчелотти, ки мавсими гузашта лигаи чемпионҳо ва ла лигаро бо реал ба даст оварда буд, беҳтарин мураббии сол интихоб шуд. Emiliano Martinez. мартинес беҳтарин дарвозабони сол аз нигоҳи фифа интихоб шуд. голи задаи футболбози манчестер юнайтед гарначо ба дарвозаи эвертон беҳтарин гол интихоб шуда ҷоизаи пушкашро ба даст овард. агар ихтиёр дар дасти шумо мешуд, ҷоизаи беҳтарин футболбози солро ба кӣ медодед?